салом алейкум акаёлим. Салом. Дар берун нигоҳ кардам, саргардон будед, ман шуморо гирифтам, овардам. Аз куҷо дар ин ҷо? Шуморо интизор будам. Саломат бошед. Ва имрӯз фикр мекунам ки бо як суруди навам, яъне ба саҳна мебароед. Ин кадом суруд аст, чӣ ном дорад? Расти гап сурудо бисёр ҳастанд, лекин ман ба ҳамин суруд як суруди нағз дорам ба номи тика тика карди дили мара. Тика тика карди дили мара, о дили пур. Бале, беҳтарин аст. Ва воқеан ҳам ин сурудро ман чанд мартиба гӯш кардам ва аз радиои имрӯз бахусус ин суруд хело ҳам зиёд меравад. Ман бовар дорам ки ба бинандагон низ писанд меояд. Тамониёти шумо чӣ аст? Ба мухлисониш тамониёт доред ё не? Ман ҳам аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи тамошобинонро, мухлисонро ба ин фарорасии соли нави мелодӣ табрик мегӯям. Ба ҳамашон сиҳат, саломатӣ аввало мехоҳам. Бигзор ҳама вақт хурсанду хушбахт бошанд ва ҳама вақт сурудҳои эстрадӣ дар хонаашон танинандоз бошад. Саломат бошед ва ёдорас мешавем ки радиои имрӯз рӯи мавҷи 107.4 FM пайваста муаррифгари чунин сарондагон аст. Марамад ба саҳна. Shangar, boche